Дуруд, тамошобинони иззатманд. Барномаи Аниси кунҷи танҳои пешниҳоди шумост. Қаҳрамони навбатии барномаи мо ҳастанд иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» Азиза Хонова. Дуруд ба шумо, Азиза. Ассалому алайкум. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Ташаккури зиёд. Биёед, сараввал худро хубтар муаррифӣ кунед. Хонова Азиза ҳастам, хонандаи синфи нуҳуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35 ба номи Юсуфбеков Рустамбеки ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. Аҳсан, Азизабону, бигӯед, ки тӯли чанд сол аст, ки дар озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» иштирок менамоед? Тӯли 3 сол ҳаст, ки ман дар озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» аз рӯи номинатсияи хондан ва аз бар намудани осори адибони муосир ширкат меварзам. Аҳсан. Ҳар нафаре, ки дар озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» иштирок менамояд, албатта, ӯ нафар беҳтарин шеърҳо дар васфи ватан медонад, дар васфи Тоҷикистон медонад. Пас биёед, дар оғози барнома як шеъри ватандӯстона қироат кунед. Баҳор омад, зи умрам боз як соли дигар бигзашт, тамоми зиндагӣ оҳиста аз пеши назар бигзашт. Ба мисли гӯшту нохун ман ҳамеша бо ватан будам, агарчи нисфи умри беҳтаринам дар сафар бигзашт. Ватан, дар ҳар куҷо форам ба сар омад ҳавои ту, ман аз он сӯи уқёнус бишнидам садои ту. Агарчи дар миён тӯфону мавҷи баҳрҳо буданд, валекин бо ватан будам, агарчи бо ватан масрур. Ташаккур, Азиза. Азиза, бигӯед, ки шумо чӣ қадар ғазалҳо медонед? Тибқи низомномаи озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» аз рӯи номинатсияи хондан ва аз бар намудани осори адибони муосир ман зиёда аз 100 ғазал аз бар намудам ва мехоҳам, ки яке аз он беҳтаринашро ба шумо пешкаш намоям. Саҳаргоҳон ки булбул дар наво шуд, гул аз шодӣ шукуфту ғунча во шуд, шумо, эй булбулони боғи мактаб, саҳаргоҳон чаро хобед ҳар шаб? Шумо ҳам дар наво оед бояд, ки то аз боғи маънӣ гул кушояд. Саҳаргоҳон гулистони дабистон тароватбахш бошад чун гулистон. Чаро аз ин гулистон гул начинед? Чаро дар кунҷи бекорӣ нишинед? Зи бекорон Худо безор бошад, ба аҳли кор эзид ёр бошад. Биёед, эй рафиқон, дарс хонем, ба бекорию нодонӣ намонем. Ба олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад. Бале, воқеан ҳам устод Садриддин Айнӣ дар ин ғазали худ тамоми ҷавонон, тамоми мардумро талқин месозад, то пайваста дарс бихонанд, то пайваста илм омӯзанд. Чунин аст? Бале. Хуб, шумо тӯли 3 сол аст, ки дар ин озмун иштирок менамоед. Бигӯед, ки чӣ мушкилиҳоро паси сар намудед дар ин 3 сол? Озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» озмуне мебошад, ки дар он ҳар як хонанда бояд иштирок кунад ва ҳар як ҳамин озмунҳое, ки дар кишвари мо баргузор мегардад, мушкилии худашро дорад. Вақте ки ман соли аввал дар ин озмун иштирок кардам, мушкилиҳои зиёдеро рӯбарӯ шудам, чунки вақте ки инсон нав ба қадамҳои нав мемонад, ба ӯ мушкилӣ хеле зиёдтар рӯбарӯ мегардад. Хуб, чӣ гуна мушкилиҳо? Вақте ки ман хурд будам, китобҳоро хуб дастрас карда наметавонистам, бо низомномаи озмун хубтар шинос набудам ва дар дили камтар тарсу ҳаросам зиёдтар буд. Вале ҳоло ки ман тӯли 3 сол аст, ки иштирокчии озмун мебошам, аз тарсу ҳарос дуртар ҳастам. Беҳтарин. Яъне имсол омодагии худро хело ҷиддӣ дидаед? Бале, имсол кӯшиш карда истодам, ки дар озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» ҷойеро сазовор шавам. Офарин. Хуб, бигӯед, ки роҳнамои шумо ки аст? Роҳнамои ман дар ин самт муаллимаи азизам Катахонова Барно ва директори муассисаамон, ки хеле шахси доно ва шахси китобдӯст мебошанд, Элчибеков Асомиддин Маҳмаднабиевич мебошанд, ки онҳо ҳардуяшон барои гузаштан ва барои дастгирӣ кардани мо хеле кӯшишу талошҳои зиёд мекунанд, китобҳое, ки ба мо хеле лозим аст, дастрас карда медиҳанд ва дар ҳамаи самтҳо моро дастгирӣ мекунанд. Офарин. Хуб, китоб дар ҳаёти шумо чӣ нақш дорад? Китоб дар ҳаёти ҳар як инсон хеле нақши муҳимро мебозад. Вақте ки инсон китобро мехонад, аз чӣ гунагии зиндагӣ бохабар мешавад, чӣ тавр зиндагӣ карданро меомӯзад. Китоб, чӣ тавре ки мо медонем, китоб дӯсти беҳтарин аст ва ӯ барои нишон додани роҳи зиндагӣ ҳеҷ вақт миннат намекунад. Бале, дуруст. Асари дӯстдоштаи худ аз адабиёти муосир? Асари дӯстдоштаи ман аз адабиёти муосир ин ёддоштҳо аз устод Садриддин Айнӣ мебошад, ки вақте ки ман якум бор қисми аввали ёддоштҳоро мутолиа намудам ва дар дили ман аз бар намудани дигар қисмҳо низ, яъне мутолиа намудани дигар қисмҳо низ хеле зиёд пайдо шуд ва хостам, ки аз зиндагии устод Садриддин Айнӣ пурра бохабар бошам. Хуб, пас шумо пурра бохабар шудед? Ҳарчанд умри устод Садриддин Айнӣ вафо накард ва онҳо қисми чоруми ёдномаи худро ба пуррагӣ ба анҷом нарасониданд, аммо то чанде ман аз ҳаёт ва фаъолияти устод Садриддин Айнӣ бохабар шудам. Офарин. Хуб, дар баробари устод Садриддин Айнӣ инчунин устод Мирзо Турсунзода, устод Лоиқ Шералӣ, устод Бозор Собир, дигар нафарое ки масалан ба адабиёти муосири халқи тоҷик хидмати арзанда карда ҳастанд, шумо оё ғазалҳо, шеърҳои онҳоро аз бар кардед? Албатта, ҳар шахсе ки дар озмуни ҷумҳуриявии Фурӯғи субҳи доноӣ иштирок меварзад, бояд аз ғазал, шеър ва достонҳои ҳамон шоир бохабар бошад. Хуб, Азиза, биёед як шеъре аз ашъори устод Мирзо Турсунзода барои мо қироат кунед. Агар аз гиря кардан об мешуд дил, дили ман буд, ба сейли ашк мешуд ғарқ манзил, манзили ман буд. Агар осон намегардид мушкил, мушкили ман буд, ба зери мавҷи дарё монда соҳил, соҳили ман буд. Агарчи мурдани фарзандро дар ҷанг дидам ман, агарчи борҳо бегонаи дилсанг дидам ман, ба умеде ки бинам чоҳканҳоро ба зери чоҳ, намурдам, гарчи бо чашмам ғазал ҳарранг дидам ман. Намурдам, зистам, фарзанди хурдамро калон кардам, шаби тӯи арӯсӣ ашки шодиро равон кардам. Гумон кардам, ки оби дида марҷон гашт, марҷонро ба келин пешкаш кардам, дуо чун модарон кардам. Офарин. Азиза, шумо дар оянда чӣ нақшаҳо доред? Нақшаҳои ман дар оянда хеле зиёд аст. Мехоҳам, ки дар ин сол дар озмуни ҷумҳуриявии Фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи ҳамин номинатсия, яъне номинатсияи адабиёти муосир ширкат варзам ва ҷойеро сазовор шавам. Пас мо барои шумо муваффақият хоҳон ҳастем. Ташаккури зиёд. Бигӯед, ки таҳсили шумо дар муассиса чӣ гуна аст? Таҳсили ман дар муассиса хеле хуб аст. Ба мо ҳамаи шароитҳои замонавӣ фароҳам аст ва мо кӯшиш мекунем, ки хонда дар оянда шахси бо маърифати ватану миллати худамон бошем ва кишвари худро дар байни дигар давлатҳо баланд бардорем. Аҳсан ба шумо. Воқеан ҳам ҳар ҷавоне ки имрӯз дар фазои сулҳу суботу оромии кишвар таҳсил мекунад, бояд ки иродаи мустаҳкам дошта бошад, бояд ки дониши хуб андозад ва талош биварзад обрӯву нуфузи ватани азизи хешро дар арсаи ҷаҳонӣ албатта баланд бардорад. Хуб, Азизабону, шумо дар охири барнома ба ҳама он нафароне ки мо шуморо тамошо доранд, чӣ гуфтанӣ доред? Ба тамошобинони иззатманд ва ҳамсолони худам гуфтание дорам ва ба онҳо тавсияе дорам, ки ҳамеша аз пайи андӯхтани илму ҳунар ва дониш бошед, чунки дар оянда ин аз ҳама чизи пурқимате аст, ки ба мо ёрии зиёд мерасонад. Бори дигар шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Саломат бошед. Тамошобинони иззатманд, ёдрас мешавем, ки қаҳрамони барномаи мо буданд Азиза Хонова, иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии Фурӯғи субҳи донои китоб аст. Тамошобинони иззатманд, мо дар ин ҷо мерасем ба фарҷоми барнома. То барномаҳои дигар тансиҳату пирӯз бошед, ҳамеша китобхону китобдӯст бошед. Агар шумо низ мехоҳед дар ин барнома иштирок намоед, пас бо рақамҳои зерин тамос гиред: 881 81 39 39. Мо шуморо интизорем. Хайр.